дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 20 феврал сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ба шаҳри Хорух сафар намуд. Дар ин хусус Амин Ховар бо истинод ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хорух хабар медиҳад. Дар ин сафар сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзодаро роҳбарони вазорату идораҳои дахлдори мамлакат ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ намуданд. ҳайати ҳукумат бо ҷараёни бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ дар шаҳри Хорух ва вазъи саломатии ҷароҳатбардоштагон дар беморхонаҳо шинос шуда, бо зарардидагони офати табиӣ мулоқот намуд. ҳадафи ин сафар расонидани кӯмакҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бар зарардидагони офати табиӣ, мулоқот бо онҳо ва шиносоӣ бо ҷараёни сохтмони иншооти муҳими иқтисодиву иҷтимоӣ дар шаҳри Хорух ва дигар масъалаҳои муҳими рушди иқтисоду иҷтимоии вилоят мебошад.